хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 17 январ дар Паём ТВ. соли гузашта ба вилояти Суғд ба маблағи 2 миллиарду 99 миллиону 500 ҳазор доллар маҳсулоти гуногун ворид карда шудааст. дар соли 2022 гардиши савдои хориҷии вилояти Суғд ба 3 миллиарду 186 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико расида, суръати афзоиш нисбат ба соли 2021 140,8%-ро ташкил додааст. тибқи иттилои расмии ҳукумати вилояти Суғд дар ин давра аз вилоят ба маблағи 1 миллиарду 86 миллиону 200 ҳазор доллар маҳсулот содир шудааст, ки 1.7 баробар афзоиш ёфтааст. аз вилоят асосан ба маблағи 729 миллиону 100 ҳазор доллар металлу консентрат содир шудааст. соли гузашта аз вилоят ба маблағи 22 миллиону 300 ҳазор доллар 722,594 тонна семент содир шудааст. содироти риштаи пахтагӣ 86 миллиону 400 ҳазор долларро ташкил додааст. соли гузашта аз вилояти Суғд 133,460 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба маблағи 38 миллиону 900 ҳазор доллар содир шудааст. саҳми меваи хушк дар ҳаҷми умумии маҳсулоти содироти 26 миллиону 500 ҳазор доллар ё 53,387 тонна будааст. пиёз ба маблағи 6 миллиону 300 ҳазор доллар содир шудааст. дар баробари ин аз вилоят ба бозорҳои хориҷӣ ба маблағи 34,500 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико наздик ба 12 миллион дона тухм ва гӯшти мурғ фиристода шудааст. дар ҳамин ҳол бо вуҷуди ҳамаи ин вохимаҳо ҳаҷми воридоти маҳсулот ба вилояти Суғд дар соли 2022 нисбат ба ҳаҷми содирот 1,6 маротиба бештар аст. ҳамин тариқ соли гузашта ба вилоят ба маблағи 2 миллиарду 99 миллиону 500 ҳазор доллар маҳсулот ворид шудааст. дар соли 2022 аз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба кишварҳои хориҷа беш аз 23 ҳазор тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот шудааст. маҳсулот асосан ба Белорус, Русия, Узбекистон, Қазоқистон, Афғонистон, Покистон ва Туркия содирот шудааст. аз ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ содирот шуда наздики 3820 тонна бо истифода аз роҳи оҳан ва 20 000 тоннаи дигар тавассути нақлиёту ҳавопаймо ба хориҷи кишвар содирот шудааст. шуъбаи таҳлилӣ ва иттилоотӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд иттилоъ додааст, ки соли 2022 беш аз 6000 тонна сабзавот, аз ҷумла 4157 тонна пиёз, 330 тонна полезӣ, зиёда аз 5000 тонна мевагӣ ва лимӯ, 10,860 тонна ангур ва 1528 тонна дигар маҳсулоти кишоварзӣ содирот шудааст. вазорати саноати Белорус дар моҳҳои январ-ноябри соли 2022 ҳаҷми содироти рекордиро ба Тоҷикистон афзоиш дод. дар давоми сол содироти колоҳои Белорус ба Тоҷикистон 60,8% афзудааст. қобили зикр аст, ки Тоҷикистон аз Белорус таҷҳизоти гуногун харидорӣ намуда, маҳсулоти нафтиро низ ворид мекунад. моҳи октябри соли 2022 дар доираи форуми соҳибкорони Тоҷикистону Белорус дар Душанбе намоиши Made in Belarus баргузор гардид. дар ин ҳамоиш намояндагони доираҳои тиҷоратии ду кишвар ҳамкориҳои минбаъдаро дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ барқарор карданд. нархи гази моеъ дар Тоҷикистон ба таври чашмгир поин омад. қаблан баҳои 1 литр гази моеъ то ба 8 сомонӣ ва зиёдтар аз он мерасид. ҳоло аз 3 сомониву 90 дирам поин омадааст. ронандагоне ки нақлиёташон бо гази моеъ мегардад, аз поин шудани нархи он истиқбол карданд. аммо бархилофи 1 баробар поин шудани нархи гази моеъ, арзиши роҳгирои мусофирбарҳо чӣ дар дохили пойтахт ва чӣ ба тарафи минтақаҳо ба мисли пешина мондааст. радио Озодӣ бо нашри ин хабар менависад, мақомот на сабаби коҳиши нархи гази моеъро шарҳ медиҳанд ва на сабаби кам нашудани арзиши хизматрасонӣ ва маҳсулотро. дар хадамоти зидди инҳисори Тоҷикистон барои шарҳи масъала номаи расмӣ хостанд. гуфтанист, тибқи иттилои Оҷонсияи омори Тоҷикистон дар 10 моҳи соли 2022 329 000 тонна гази моеъ ба кишвар оварда шудааст. Русия ва Қазоқистон аз таъминкунандаҳои асосии гази моеъ ба Тоҷикистон ҳастанд.
нархи арз. Бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 17 январ эълон кард. Тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 80 дирам аст. Ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1024 сомониву 61 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1108 сомониву 94 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1914.94 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures Лондон $84.18 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвилӣ моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Latvia's Grad Oil New York $78.89 муомила шуд.